ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 11та мошинои арзон ба мо равон карданд ки через имо WhatsApp мошинои арзонаке ба шумо пешниҳод мекунем. Бардони азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментариё чӣ хел мошин хариданӣ нависем. Бардони азиз, мо кӯшиш мекунем ки ба шумо пешниҳод кунем. Агар шумо ҳамин хел ранги ҳамин акаҳо мошини фурӯшӣ ёки замин квартира ёки хона ягон чизга дорем, бардони азиз, метавонен дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. Мо дар видеои оянда реклама кунем ёки ба мо занг занен, мо маслиҳат карда дар видеои оянда хона замин мошинтона реклама мекунем. Бардони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 155.29 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем видеонавори моро падилса кунен, мо бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ бардони азиз, Opel Vectra BI бардони азиз, Opel дути соли бароишуш 1995 сӯзиши бензини холияй, мошин бензинка дигаштагиай, объем моториш 1.6 литра, коробкаш механика, саистани мошин беҳтарин бардони мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин светиш сафеда ям хеле беҳтаринай, мошин як сола ҳуҷҷат кардагия, баллонои 80% дорад, мошин бе ягон камбудия, хадавои 50%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 25000 сомона. Бо кадоми харидори аниқай арзонам мешавад. рақамҳои Тоҷикистоншо ва рақамҳои Россия WhatsApp нурам метавонен маълумоти пурраша гирем. Бардони азиз, бо муомила мекунанд. марҳамат, ногуфта намонад ки агар шумо ҳамин хеле мошин доред ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кунем, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед, мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем бардорон ба дими мошини фурӯшӣ. дими мошини фурӯшӣ мо бардони азиз, Toyota Mark Dash соли бароишуш 1998 аст, сӯзиши бензин газ дорад, кор мекунад, объем моториш 2.4 литра, коробкаш автомат аст, старт стоп дорад. Бардони азиз, саистаи мошин беҳтарин аст, задагӣ пӯшидагӣ надорад, як сола ҳуҷҷат, 4та баллони нав, 80%. Бардони азиз, хадавоиш нав кардагия, задни камера, монитор ҳамаш қоидавия. Бардони азиз, мошин бе ягон камбудия, қарор дорад дар ноҳияи Ҷимикул. Бардони азиз, дар дӯстӣ, нархаш 33000 сомона, бо арзонам мешавад ва варианти алишиам дорад, ба ягон сечка, ягон мерседесокати варианти алишиам дорад. Кадом метавон ҳамин хел мошин дошта бошед, варианти вақтона пешниҳод кунед, маслиҳат кунед, алиш кунед. марҳамат, рақамҳои ака дар поёни видео бардоред. мегзарем аз сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ бардони азиз, Hyundai Starex соли бароишуш 2000. Бардони азиз, сӯзишвориш дизеле, объем моториш 2 литра, коробкаш механикай, мошин дар ҳолати хуби техникае. Бардони азиз, мошин 100%, аккумулятори нав задагия, хадавои 60%, баллонош 80%. Бардони азиз, мошин бе ягон камбудӣ, мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе, нархаш 28000 сомона. бо кадоми харидори аниқай, бо муомила мешавад, арзонам мекунанд. номерои Россия да бардони азиз, наста имо WhatsApp шам кор мекунад ва номерои Тоҷикистон чигап пайваст кардагия, кадом дор Тоҷикистон занг мезанен, чигапаш пайваст кардагия дар номерои дингинааш. марҳамат, метавонед маълумоти бештарша гирем. дӯстони азиз, ҳамин рақамҳо лайкотона дареғ надорем. Бардони азиз, шумо хоҳиш мекунем якта лайки бепул монед ва видеонавори моро агар имконият бошад дар имотон падилса кунед. чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ бардони азиз, Daewoo Nexia соли бароишуш 1995 аст, сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моториш 1.6 литри, простоя, коробкаш механика, саистани мошин хубе. Бардони азиз, мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад, мошина аккумуляториша нав задагия ва ҳуҷҷатошам нав кардагия, як сола тайёрай, губкават кардагия. Бардони азиз, мошин бе ягон камбудия, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархаш 11000 сомонай, нархи ахирон шуда гуфтагия, дигар арзон намешавад. Бардони азиз, хай кадом метавонед бо ягон вариант доред ки ягон гап дошта бошед, метавонед дар ҳамин рақамҳошон занг зада маълумоти худтона фаҳмонед ва пешниҳод кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо бардони азиз, ВАЗ 2111 советский мошина, свети савз. дӯстони азиз, ҳолаташ беҳтарин, мошин задагӣ нест гуфтагия соҳибаш, мошин почти дасти як удам дагаштагиай, соли бароишуш 1983 сӯзишвориш бензини холияй, мошин тоқа бензинка дигаштагиай, объем моториш 1.6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин хубае. мошин қарор дорад дар ноҳияи Норак, бардони дар шаҳри Норак. бо хай маълумоти дигаша мегирен.
нархаш 10000 сомона, нархи ахирша гуфтагай соҳибаш. хай бо ягон агар ба қази харидани бошад метавонед занг занед, бо қатиш чақ-чақ кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини навбатии мо бардори азиз Opel Vectra i бардори азиз Opel Vectra соли бароишуш 1994 сӯзишураш бензин газорад кор мекунад. объем мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонаш 70% ходовой дорад. маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтага кадоми харидори аниқа беҳуда нороҳат накунам гуфтага бардори азиз. хай ман фикр мекунам мефаҳмед шумо кадомтон агар ҳамхел мошинхар бошад метавонед хай бемалол занг зада маълумоти бештарша гирен. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 21000 сомона бардори азиз. нашод арзон ягон чи гуфтагӣ неста. макфи ба фикр ки нархи ахиршай. рақамҳои яка дар поёни видео кадомтон агар харидани мошини алиш кардани метавонед вариантҳои худтона бардорам пешниҳод кунед. марҳамат. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ мо бардори азиз Lada Priora соли бароишуш 2010 хай бардори азиз молодёжни родной краска сафед сӯзишвориш бензини холи бардори азиз тоқа бензин карда гаштагай. объем мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошина таъмирофаш қатъи ҳуҷҷатош буд шудагай бардори азиз. рошна сум дар кор рафтагай. гидравликаи камтане дорад кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 25000 сомона. нархи ахир шава гуфтагай дигар арзон намешавад. беҳуда занг назананд. хай кадом метавон бардор харидор бошем 25000 арзон аст. солшам соли 90010. марҳамат метавонем маълумоти бештарша ай ҳамин рақамҳои поён буда гирем. мегзарем бардорон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ мо бардори азиз ВАЗ 2109 бардори азиз соли бароишуш 2003 молодёжни мошинае сӯзишвораш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотори 1.7 литр коробкаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор. мошин губковат кардагай аккумулятор дорад. таъмировкач буд шудагай бардори азиз. маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтагай бардори азиз кадомтон харидор бошен. мошин қарор дар шаҳри ҳисор. нархаш 18000 сомонае. беҳуда занг назанед гуфтагай ба смс нанависед кадоме ки харидори аниқай занг зана бояд чи дигар муомила мекунанд. мошини диска шудагай поли худ молодёжна бардори азиз. марҳамат. аз шумо хоҳиш мекунем ки бардор ҳамин видеонавори мо дар имоотон падилиса кунед. лайкотонро дареғ надорен. чӣ мошине ки дар дар комментара нависед мо албатта мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бардори аз ВАЗ 2107 ки бардорон хоҳиш карда буданд састаяни беҳтарин шай соли бароишуш 2008 сӯзишвориш бензини холия бардори тоқа бензин карда гаштагай. объем мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошина састаяни хубаи мошин диска писка задагай ходовой дорад. маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтагай кадоме ки харидорай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 26500 сомона. бо муомила мешава гуфтагай камтар дигар. рақамошро дар поёни видео бардори дар поёни навор кадометон агар харидани бошед метавонед занг зада маълумоти бештар ва пурраша айсёбияи мошин гирем. дӯстони азиз як чизга ки бо гуфта намона ки барадорон агар мошини фурӯш дошта бошед дар имо дар WhatsApp рой кунед. мо дар видеои оянда намехел рекламаш мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мо бардори азиз ВАЗ 21099 молодёжна соли бароишуш 2004 бардори азиз сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. мошина полни худ яъне ки айсар тайёр кардагиам. полни худ молодёжи чотка кардагиай сӯзишвориш бензин газ. объем мотори 1.6 литр коробкаш механика мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 14000 сомона бардори азиз. бо як чизга муомила мекунем гуфтагай ҳуҷҷатош буд шудагай. бадтари ҳуҷҷат будушанаш бо арзона мекунем гуфтагай соҳибуш. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардор. мошинча чотка кадометон харидани бошад метавонед занг зада маълумоти бештара гирем. мо бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ мо бардори азиз ВАЗ 2106 молодёжния яъне ки советский мошинае бардорон ки 06 хоҳиш карда буданд. соли бароишуш 1980 сӯзишвориш бензин газ задагиай кор мекунад. объем мотори 1.6 коробкаш механикаи бардори азиз мошин
дар ҳолати хуби техникияи мошин 100% кор мекунад, хадавой дорад. мошин то моҳи августа ҳуҷҷат дорад 4 таига баллони нав пачка задагиай бе ягон камбудиай қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. нархаш 8700 сомона бо савдо мешавад, муомилаи хубам дорад. кадом метавонед харидори бардори азиз метавонед занг занед, маълумоти бештарашро гирен. номерое ки дар рӯи экрани бардори азиз ба ҳарфҳои сафед дар фони кабуд ин номерода метавонед мошинои фурӯшии худтона қати хона ё ягон чиз дига метавонед агар реклама кардани бошед роя кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.